Охи ма ҷо хидма муаррифӣ кунам? Одам якум медрояд, я салом алейк мега. Одам аввал як чӣ мекунад, баъд мепурса. Охи ҳами дарини каналам бидро, бародар, ҳамаш ҳаста: киям, чиям, чӣ видео мекунам, ҳами бидро. Медонам, якум бор ина дуромади эфири мада, вообще-то ҳами канали мада якум бор дуромадай. Одам аввал я салом алейк мега, ҳичи не, ҳардумон тоҷикем ку. Яке якбора ки ту гуфтӣ, ма барои ҳамин хандам гирифт. Бидро, канала бин, як хабар биги даруни канала ку, чӣ гапай, ки. Не, просто мара барои ҳамин ханда гирифт, ки ҳами гарчанде якум бора мара тамошо кеста бошӣ, якум борам дидеста бошӣ, ҳами одати хуби мусулмон ҳамиае, ки дроман баробар номи Аллоҳро мегирад. Салом алайкум, якум калимае, ки бояд бизанӣ, салом алайкум. Баъд аю бояд савол дорӣ, чизе боша, мепурсӣ одама. Просто мара барои ҳамин ханда гирифт, рости гап. Алайкум салом. Мара ба худо барои ҳамин камтар чӣ гирифт. Ҳамин дарини каналда бидрой, видеом ҳаст. Эй, Аллоҳ! Ҳиченда вообще одам камай, дига вақт боша, то 400 нафара медроя. Ози намедонам, мардум ба фикрам соат ози 6:14 ки боша, значит, Москвадани 6:14. Мардум ба фикрам навай кор биромадааншонай, ҳоли Ютуб надиромадиям. Ягон минута, ягон соат пас, иншоалло, ки мардум медрояд эфирда. Уже Тоҷикистон агане соат, значит, 8:14. Бояд иченда мардуме, ки дар Тоҷикистонай, бояд иченда дар Ютуб боша, бекор боша, не ки одам кам дар эфир. Короче, як бор салом алейкум нафарое, ки нав дуромен эфирда. Ба фикрам, ки майда майда мардум дуроместа, иншоалло. Ҳама каса сӯзен, хубем, бародарои ма? Охи, бародарҷон, оз ягон кас надуромада эфирда, ки мара ягон чи пурсанда нашуд, Туркия омадан, дига дига ҳами чизо бипурса, ки ма ответ битам. Як нафар худат тоқа буди, ягон чи савол надорӣ, ма чӣ гап занам? Худат бугӯ, бародар, ягон чи савол те, ма туда ҷавоб битам, бародарҷон. Короче, дина буд, ба фикрам, дина тарафи шаҳр рафтеста будам. Ман фикр мекунам, ки ози дар ҳамин территория, ки мо ҳастем, фикр мекунам, иҷода тоҷик умуман нест ягонта. Даруни автобус, дар ҳамин маршрутда рафтест, ду нафар маршрута манъ кард. Короче, яктиш риш дошт, яктиш бериш. Ҳами дидамшон, ма гуфтам, ин ҳами ҳардаш тоҷиканд. Уже ҳами ай шакл гуфтам, ки ҳамиё тоҷиканд. Ман хай дар маршрут шиштам. Короче, ҷо пур буд, ҳама занят буд, уво росто истогиянд, ман қафои қафода шиштагим, наздикӣ мадам. Ҳардаш тоҷикӣ гап задестанд. Ман ҳам ҳечи нагуфтам аввал. Ана хулос, ки як хеле рафтак маршрут, баъд гуфтам: «Бачаҳо, ҳамиҷода кор мекунед?» Яке хеле: «Ака, таам тоҷикӣ?» Гуфтам: «О». Баъд қатишон то ҳамҷара чақчақ ка рафтем, хай шаҳрда фуромем, қатишон иқа гаштем, уҷада се нафара иқа гаштем ҳамун шаҳрда. Баъд уво рафтан ай пайи коршоно, манам корҳома буд кардам, гаштум, номерои ватсапа гирифтак. Ман фикр мекунам, иҷода тоҷик нест ғайри ё бо намедонам, 18 нафарам дар ҳамин ҷои коршон, ҷои хобшон, ҳамаш дар ҳамиҷае. Ман ҳайрон, гуфтам, иҷадам тоҷик бисёр шидай ку. Вақте ки мо иҷода будем, общий 12 нафар тоҷик будем, общий. Не ки ози беҳад бисёр шида тоҷик. Хай, созе, ҳам биёянд, кор кунанд. Бо гуфти гапҳо, чем ай Россияда уқа грезу грез мекунанд, биён иҷо озод бигарданд, бо хубтарай да. Ҳамин маоши ҳамиҷаам почти ранги маоши ҳамуҷа шидагиай. Салом, додарҷон, ман Саодатам. Алайкум салом, апаи Саодат, сози, хубӣ, саломатиҳо, кору боро, зиндагиҳо, хонагиҳо ҳама хуба, иншоалло. Ту ягон фоида нест, мардум бекоранд, бира хоб рава. ТҶК, ба худо, гап 100%, ба худо қасам. Аки хелае ки ман намедонам, апаи, акаи ТҶК кадагӣ, ҳоз духтароам ТҶК ва Тоҷикистон ба пеш мекунанд. Хай, бигзор акаи, апаи, гап 100%, ба худо. Аки эфири ман ба ӯ хотири ай, ки ягон нафаре аст бекора ё ягон нафаре ки лично ранги мавор, ина ҷои корам да метавонам телефон ба ҳазур истифода барам. Ҳаста ихе одамо, шояд қатъиян во гап занам. Не ки гап 100%, нафарое ки ай кор омадагиен, мондаен, мақсади маҷбурӣ нестай, метавонед ба ҳазур хоб бирен. Ҳамин бародарай намедонам, 100% рост мега. Наи эфири ман ягон фоида нестай, метавонӣ бирай, ба ҳазур дам бигирӣ, бо ай пайи корот шавӣ. Барое ки эфири ман на ягон фоидат меёрад, на ягон на фоидат меёрад, на зарар, короче. Салому алайкум. Алайкум салом. Иҷа чӣ гапай? Иҷа фақат ҳамин ҳамчун бародар, чақчақи бародарона, короче, мешава. Раҳмат, талабшу салом. Саломат боша, салом ген, апа. Ҳамун кадоме буд, гапш хато не, гапш туғрӣ. Кадомед ки мисол ай кор омадагиен, бигем, бефараен, хубаш бирен, дам бигирен, бо пага кор даен. Гапш, гуфти гапҳо, ки ҳақай. Салом, обуҷон, сози, хуб, иншоалло. Алайкум салом, бародарҷон, худоро шукр, соз, шумо созен, хубем. Хай, намедонам, аки кияй, ман намедонам. Не, и хелае ки ма рости гап, ҳо, баъзе мисол блогере ҳастае, ки и гапа менависониш, сразу аққурат мекуна: «Эй, фалонат кунам, намефурад, бибро». Ай ҳамада чӣ гапи хубай, чӣ дар корай? Ман ягон гапи безебиш гуфта дар кор нестай. Ҳо, короче, правильно, кадомеро намефура, и маҷбурӣ нестай, метавона эфир буброя. Агар эфирда ҳеҷ кам надроя, эфир эфири мае, бихом эфир мекунам, кадоме мехоҳа медроя, ҳамсӯҳбат мешавем, и ягон маҷбуриам нестай. Хайшам фикри хубай, кадоме ки ай кор омадагиай, афгорай, ҳеҷ ягон гапи муҳимам нестай, просто бародаро ворид, ҳамин дӯстона чақчақ, ягон савол дошта бошанд нисбат ба Туркия омадан, кору боруши, дигаву дига чизо, ман да савол метавам, ман ҷавоб метавам, ягон чи нея. Худоро шукр, ки Дидаен наворома, ман ягон бор на ягон видеое мекунам, ки ягон кас да проблема шава, на худамда, на дигар одамда. Гуфти гапҳо, ки кадомеро чӣ хеле мефура, ҳамун хел бихоҳад, тамошо куна видеома, нахоҳад, ки ягон маҷбуриам нестай, ба фикрам. Хуб, маълум нестай, додарҷон, баландай. Худо шифот бита, апаҷон. Як хел одамо ба насиҳат муҳтоҷанд, иҷа дуромада хучона тоза мегиранд. Хай, ака, и хелае ки Амина, Амине нависондагия, значит, Амина. Ба фикрам, агар хато накунам, духтаен, апаен, хоҳарен. Ана и хелае ки як чизае. Мисоли оддӣ мегӯм озима. Ман, масалан, дар эфир худма беҳтарин инсон мегирам. Вақте ки ман дар хона, дар кӯча, дар байни хештабор, дар байни ҳамсоя одами пасти намешиданӣ бошам, дар эфир худма одами чиста тиллоӣ бигирам, ман фикр мекунам, ин рӯи инсонгарӣ нест. Инсон бояд ки чӣ дар дохили интернет, чӣ дар хона, дар байни хонаводааш, чӣ дар дигар ҷоҳо бояд як феъл дошта бошад, як характер. Одами намешиданӣ дар ҳамин эфирам, мисол, дар соҳаи ютубам, дар хонаам, дар кӯчаам, ҳамаи ҷуда бояд як инсон бошӣ. Мисол, иҷа да мара бисёри ҳамин тамошобиноем, ки ҳастай, мара хеш табормай. Рости гап, хеш табор, ҳам курс, ҳам синф, ҳам кор, ки қачон ягон ҷо кор кардам. Ана даже хонаводаам мара тамошо мекунад. Вақте ки ман феъли ҳаром дошта бошам, бихоҳӣ нахоҳӣ, оли ягон хешам ё ҳамсоям ё хонаводаам мегӯяд, ки э, ту дар кӯча ё дар хона я намешиданӣ, киҷо хита иҷа одами хуб мегирӣ. Бихоҳӣ нахоҳӣ, ин чиза мега. Барои ҳамин инсон дар куҷое набоша, як ҳамин як феъл қатӣ боша. Дар хона одами намешиданӣ, дар дигар ҷоам ҳамун хита да чӣ хел мегӯянд, кӯчахандони хонагирён мегӯянд, як матал аст, хона да намешиданӣ одамай, кӯча да беҳтаринай. Одам бояд дар ҳамаи ҷо як боша. Акаҷон, дар кадом тарафӣ? Як хел одамо ку, бахшиш, ки комментариҳои баъзетон гузашт. Ана, акаҷон, дар кадом тарафӣ? Тарафи Туркия да, брат. Ассалому алайкум. Алайкум салом. Ку гап зан, акаҷон, чӣ тарӣ кунем, Туркия биремо? Хоб, бародарҷон, фақат барои Туркия омадан ози чӣ хеле ки намедонам, ака, ин чиза шунавида ё не, ози виза қатъӣ метавонӣ миёй. Роҳаш виза. Бигем, бевиза наметавонӣ, бародар. Хоб, эй ман аре, welcome. Ҳай, англисиро уқа созам, каму беш мефаҳмам. Салому алайкум, додарҷон. Маош чанд бошад? Хоб, аки, хеле вобастаи корай, соати кор, ана кор вазмина ё ки осонай, вобастаи ҳамё мешавад. Ранги ҳами Россия ворид. Дар ҳамаи ҷо кор як намудай. Ана кори мо фабрикае, короче. Фабрикада кор мекунем, 8 соати корай. Ина ҷои хоб, хонаам додагиян. Ҷои хоб, хирду хӯрок се вақта ихчон. Ана рӯзои якшанбе отдых. Бигем, ки як моҳда 8000-и тоҷикӣ мегирам, алҳамдулиллоҳ. Бо ина баъд аз соли нав, иншоаллоҳ, маошмона бояд 10 000-и тоҷикӣ бигирем. Ака, михе ваъда кардиям. Хоб, дигар ҷоҳо шудани ҳаст, аида маошҳои хуб ҳастанд, ки квартираи худат мегирӣ, хӯрокаи худат, фақат як вақт мета. 12 соати кория, маош боз зиёдтаре, не ки бо ҳамун квартира мегирӣ, продукта мехарӣ, худаш ҳамун ними оила ки мо мешавад. Салому алайкум. Bro, it doesn't matter. Is air off? Is channel is drama. Shock. Yes, brother. Гап нест, зинда бошӣ, Амина. Ака. Гапо 100% мегӯям, канали хитай бедро чақчақ дигарро аҳамият надиҳед. Не, ман гуфтам, ку хай, ака, ҳар кас фикри шахсии хича дорад. Мақсад, ана ӯ фикри хича, ҳамчун як шаҳрванд фикри, бигӯем, ки чӣ хича гуфтак. Хай, ӯ интихоби ӯ, мисол, маҷбурӣ нест, намехоҳад, таваккалаш ба Худо, метавонад эфир бибирояд. На ман, гуфти гапҳо, сари худма вайрон мекунам, на сари ӯро вайрон мекунам. Бе ягон хафагӣ бибирояд, бирава, тамом. Ҳамин чизе гуфт, о, тамом, бародарҷон. Хуб, салом алейк, Самандар Алиев. Алейкум салом, акай Самандар, чӣ ҳол дорӣ? Ина эфир дар интернет ҳаст, ватсап да намедурӣ чақ-чақ кунӣ. Мегӯи, интернетам буд шид, ина эфир да. Ваалайкум салом. Хуш омадем ҳаматон. Ака, бахайр, ина ҷои кортон? Э, алҳамдулилло, ма 2020 вақте омадам да амиҷа, короче, дигар ҷоҳо кор мекардам. Якум омагим да заводи қолин буд, фирма ами қолинбирорӣ буд. Короче, забона ягон калима намедонистам. Амуҷа да, бигӯем, Худоро шукр, ҳам забонани сабаб шид, амуҷа ёд гирифтем, ҳам хоб бо як ҷойга да ҷои материалбирорӣ буд, бо ҷои спортивкабирорӣ да кор кардам, дута ошхонаега да кор кардам. Хулоси гап, 2 сол амиҷа, охирон омам, амиҷа кор кардам. Агар хато накунем, ё 6 ё 7 моҳ амиҷа кор кардам, баъд амиҷа рафтам, короче, Тоҷикистон. Қариб 3 сол ворӣ наёмадам, 7 моҳ, 8 моҳ наёмадам. Хоб, бо ина омадам, як моҳ шид амиҷа даем. Иншааллоҳ, беҳтарин точка. Ман боварӣ дорам, на дар Россия, на дар Тоҷикистон, на дар дигар территорияи Туркия ман ин хел ози ҷои корӣ дорам намеёбам дигар. Инам як тайки ози аст, намеёбам. Ба Худо қасам, ман ай корам ку, Худоро бигӯем, бе чӣ мегӯянд, беандоза шукр, ки хеле точка, ба Худо, Аллоҳро шукр. Визаи корӣ мегирем ё туристӣ? Хоб, ака, барои визаи корӣ биёй, бо хубтарай, не ки визаи корӣ камтар давудавш бисёрай, қинай да. Визаи туристӣ қати меояд, ягона роҳ ҳамиай барои тезтар омадан. Виза метавонед виза. Ман виза куне шинос дорам, ҳамун нафаре, ки визаи маро тайёр кард, гаранти қатӣ, бигӯем, бародарай. Ҳамун ҳамаша тайёр мекунам, мебарем, месупорӣ, як ҳафта пас ответш меояд, мегириш, парвоз мекунӣ, меоӣ. Короче, не ки ҳамин қа мегӯм, ки то ҷои аниқ, одами боваринок, агар ки ягон шинос набоша, ҳеҷ вақт нияти омадан накар. Иҷеда машине ки ҳаромаш бисёри, баъд баъд фиребат мекунад, ними раҳ мемонӣ. Барои ҳамин эҳтиёт кунен, хубай да. Хоб, ман 5 сол дар Туркия будам, ҳозир депорт рафта наметавонам. Фаҳмо, Самандар Алиев, точка доступ қати медром. Хай, соза, ака, хай, камкам ҳамн ватсапа хабар биги, ака. Додар, шӯхӣ кардам, таҷике ку бифаҳмон. Дар бораи Туркия рафтан шумо дар Тоҷикистон камбизоатҳоро дастгирӣ мекардем ва фиреб. Зинда бошӣ, брат. Омадани Туркия, ман ҳар як эфир, ҳар як видеомда мефаҳмонам, ки ина Худованд шоҳидай, мара немефора. Ман оз медонам, Россияда чӣ хел қинай, мардум азоб доранд. Мара мефора, ки бия тоҷикомон, барое ки иҷа озодай. Хай, наи Амине мега, 5 сол дар Туркия будам, медона чӣ хелиай. Иҷеда ту озодӣ, озод. Инами чӣ хел бифаҳмам охи? Озод, маънои озода медонем. Озодӣ, чӣ хеле ки мехоҳӣ ту, фақат одам накаш, дуздӣ накӣ, корое ки ҳами зидди қонуншон, бигӯем, рафтор накӣ, тура ягон зоти инсон кор надорад. Ту чӣ хел мегардӣ, ту чӣ кораӣ, ту чӣ кор мекунӣ, озодӣ. Короче, ина ами Аминае ки мега, 5 сол будам, шояд бидона. Не ки тоҷикомон дар наву Россия хуни ҷигар хӯрдестанд. Ман мехоҳам, тоҷикои мо биёянд, дар наиҷа озод бигарданд. Наиҷа кор кунанд, як ноланоншона биёванд. Ана кадоми рафтанӣ бошад, через компания брава, азоб намекашанд. Нехая ки компания хубиш даияе, ки ана гаранти қатъияй, ӯ метавонад тура соҳиби ҷои корам бикунад, ҷои коре, ки ҷои хов дора қатиш. Компания дига просто ширкате аст, ки байни ду давлатай, байни ду давлатай. Хубай, не ки ма бе ягон ширката, бе ягон чӣ омадагиам, барое ки ма иҷада шинос бисёр доштам. Ай турко ягон тоҷик шинос ку иҷа надоштам. Ҷои корум ҳамаи ҷо тайёр буд, забоншона медонистам, рав рӯшона медонистам. Ай ҳамун ҳисоб бе ягон ширката, бе ягон чӣ омадам. Набоша, ширкат хубиш чие, ки ай ҳамаш гарантид метад, таъминат мекунад. Як сол, бигӯем, контракт қатиш чӣ мекунӣ, як сол ҳамун ҷои кори ту мера, як сол ҳамунҷода ту кор мекунӣ. Ӯ тура раиси ҳамун корхона сиркадат наметавонад ба то агар ягон, чӣ мегӯянд, гуноҳи вазмин накунӣ. Ӯ шартнома қатъияй, ӯ ҳуқуқ надорад тура ӯҷа сир кунад, барои шартнома қатъияй. Не ки ана баъди як сол вобаста эхтай дар куҷоеш буфорад, Тоҷикистон меравӣ, нафорад, ту аллакай забона дар як сол айхид мекунӣ, рав рура айхид мекунӣ. Ту метавонӣ аюҷа мебирой, любой ҷода меравӣ, кор мекунӣ. Зато ту соҳиби kimlik ам мешавӣ, ту документальный меоӣ, kimlik ам мегирӣ, ту дига бе проблема любое время Тоҷикистон меравӣ, меоӣ. Ана ози ман бе kimlik ам, рости гап, ма ози kimlik кадаам наметавонам, ба ӯ хотире ки визаи туристӣ қатъиям. Визаи туристида иҷоза нест kimlik, барое ки ана сроки мо то 3 моҳай, 90 рӯзай. Не ки мо 3 моҳ неву 3 сол нестем. Баъд рафтанда штрафа месупорему баъд мегирем. Компания ҳо, рост. Хоб, шинос. Чӣ кард, бародар? Якумаш, ки номерои ма ҳамаи вақт дар ҳамин канали Ютубам ҳаст, ҳамаи вақт дар канали Ютубам номером ҳастай. Даже нами поёни ҳамин суратам ҳаст ку, канали Ютубам дар поёна нигоҳ кунед. Даже ма ссылка и ҳам дуюм канали Ютуб ма мондагиам, ҳам ссылка и Ватсап ма. Рост ҳамин дохили Ватсапи ма медурой, менависонӣ, дига шарт нест, ки ту бидурой. Ма барои кор ози ягон дода наметавонам, барое ки дар ҷои кори мо, бигем, якта тоҷик маем. Озӣ намедонам, 300 нафар шояд боша, шояд аи зиёд боша, ҳама туркай. Мисол, як тоҷик маем байншонда. Ҳозиражда ваъда дода наметавонам, барое ки умуман даже туркои хучуна корда намегиранд, коргар зиёд. Ай через компания рафта будам, компания амикашки дили пурқатӣ мерай. Конечно, ӯ компания, ӯ ҷавоб мега. Вақте ата сум мегира, ӯ ҷавоб мега ба ҳамаш. Ӯ 100% ҷавоб бояд бига, барое ки ӯ, чӣ хел бигӯм, ширкатай, ӯ байни ҳамкорӣ байни Туркияву Тоҷикистон. Мисол, тура ҳеҷ вақт фиреб ка наметавонад, ними раҳ партоя. Ӯ аввал ҷои кор қатъи ҷоҳои кор ана шартнома мекунанд, баъд тура, бигӯем, даъват мекунанд иҷа. Чӣ хеле, Амина, нафаҳмем, туркҳо кор намегиранд ба ҳеҷ кас? А ранги калазардаи Россия, конечно. Ба худо қасамай, байни намуқа турк бисёрам, як тоҷик маям. Беҳад, ба худо қасамай, ҳурмати иззат мекунанд. Худоро шукр, инсонои хубай, ҳамаш инсонои хубай. Ма тарафи Текирдаг, Чорлу меган, Текирдаг, Чорлу. Мисол бигирем, Хатлон, вилояти Хатлон, ноҳияи Ҳамадонӣ, ё вилояти Хатлон, ноҳияи Фархор мегем кӯи хел, Хатлон, Ҳамадонӣ, короче, Текирдаг. Чорлу даем, шаҳри Текирдак. Агар кадоме фаҳмида боша, шаҳри Текирдак истаришда шаҳри Чорлу ҳастай. Мо дар ҳамун Чорлуем. Наздикӣ монда бо райони чиай? Эргене. Эргенеда. Ҳозир ма да Эргене бигем, ҳамин ҷое ки мо ҳастем, дар Эргене подчиняться мекунад. Не ки мо доим Эргене нева, Чорлу мерем. Чизе ки дар кор боша, харид кунӣ, барое ки ана Эргене районай хурдай, майдай, ӯ қадар чӣ нест. Не ки Чорлу шаҳри беҳад калонай, шояд ай Душанбе да ӯ калонай, қариб 2 миллион аҳолӣ дорад. Баъд ака, ту худат ранги туркои, ба худо. Хай, аки ё ами бигем, ранги ами тоҷикои худмонай, ами чиста тоҷик вориян. Аки як ягонташ хеле узбекмонанд набоша, агар чашмош, 99 фоизаш ба тоҷик монандай. Мардаке, занакша мебинӣ, монандай туркоро. Мороженикоша ёд кардам, дондурма. Ҳоли мо чӣ мешавам? Мороженое фурӯш, дондурмаҷӣ. Ози ман медурам бо эфиртон. Гап не, зинда бошӣ, любое время. Хоб, соат чанд шуд? 6:38. Ҳафти оода эфира полный бикушема. Дондурмаҷӣ мешавам. Баъд ранги ӯ якта дондурмаҷӣ ҳастай ку, машҳур шид ба ҳамин девнабозиш. Як байди арабия, агар хато накунам, рақс мекунад пеши ҳаму мороженое шуда, мардума издеваться мекунад. Ба ҳамтариш машҳур шид, звезда шид, оли чанд точка дора, миллионер шид. Ранги ҳамун ворӣ. Баъд манам хеле мекунам. Текирдак, Чорлу, валон вилон, Текирдак, Чорлу. Бо пага ягон таксида нашини, бугӯи мара Текирдак, Чорлу бар. Ман ба худо, агар депорт намешидам, оли бо рафта будам. Э, Аллоҳ шоҳидай, оли ин ҳамиҷа да ҳастай эфир да акаи Самандар, оли боша, медонам. Ма барои ҷа омадан девона шида будам, ба номи Аллоҳ. Штраф доштам, 2 сол вақте истодам, бе кимлик истодам. Ҳамчунин омадам, карантин шида буд. Ана, хулас ки депортам, депорт мегум, охи, штрафам кан, штрафа наспурдам. Хулас ки омадан да беҳади баъд рафтам, 2 моҳ Москва да истодам, чота нафорид. Дигарам то визам тайёр шуд, бетоқат шидам, она шобара тез бигирамаш, тез бигирам, бирам. Ваҳ, Аллоҳра миллион бор шукр, ба худо, тез билет ма гирифтаму омадам. Бовар мекунӣ, чӣ хеле ки иҷа даём, мисол, барои чӣ хеле барои ватан зиқ мешай, наоборот, уҷа будам, барои иҷа зиқ шидам бисёртар, ба худо, беҳади бад. Иншоллоҳу раҳмон, чизе дар насибам боша, кӯшиш мекунам, ки ҳамин 2 сол зиёд тоқат кунам, кор кунам. Худоро шукр, ҷои хоб, ҷои кор, ҳама вай. Ҳамин 2 сол зиёд, байни 2 солу 3 сол, короче, ҳамин дуним ё се инамтари бояд ма бестим, иншоллоҳу раҳмон. Акасозӣ, алҳамдулиллоҳ, худоро шукр. Ман дар Истанбул зиндагӣ мекардем. Дар кадом тараф будӣ? Сарай наву Аксарайда будӣ, ана тарафи Ени Капида будӣ? Хай, ман рости гап, бародарои тоҷик будан, як як мерафтаму ӯ қадар бисёр гаштагӣ нестам. Тарафҳои баҳр ҳаст ку, мост, ӯ тарафҳоам рафтагиам, Ени Капиам рафтагиам, Кункапӣ рафтагиам, ана Аксарай рафтагиам, ҷои оптовиёшон ку, ай Ени Капӣ поёнтар, ранги Корвон Оптови худмонворӣ, уҷа сари либоскунӣ рафтагиам, ӯ тарафҳошам рафтагиам. Пиёда хеле гаштагием ӯ тарафҳо. Хоб, салому алайкум, ака, визаи Кунем, ягон ҷои кормон меёбӣ? Талабшо Диназода. Алайкум салом, бародар. Аки, барои виза кардан метавонам, мисол, ёрдамтон кунам, ягон одам биёвам, ки визатона кунад, не ки барои кор ваъдатон дода наметавонам, рости гап. Барое ки одам вақте як каса ваъда кард барои кор, якум дараҷа бояд ӯра квартираша биёвад, таъмин кунад, як. Дуюмаш ҷои корша. Оз якум дараҷа ҳами ҷои хоб, аю ҷои кор проблема уқа нест. Ман якумаш кимлик надорам, ки ман ягон квартира бигирам, ман фақат тоҷикора биёрам, ҷо бикунам. Проблема якум, асосии проблема ҳами чия? Кимлик. Чӣ хеле ки русо патент меган, кимлик дар корай, oturma izin дар, çalışma izin дар корай, дигар дигар ҳуҷҷатҳо ман надорам, рости гап. Набоша, ман я илоҷ мекардам, тоҷикора файрод мекардам фақат. Ман соле ки депорт шудам, аму ҷунбид, чи ҷунбиш шуд, анонҷо омадем, дар Туркия шуд, ҳама дидем, ки мо. Шумо айҷа рафтем, баъд замин ларза шид ё ки ҳамуҷа будем, ки ин кор шид? Ман соз нафаҳмидам гапта. Наздики аэропорт будем. Кадом аэропорт? Аэропорти Ататурк? Анаму оптовый заводуда будем. Мода қариб буданд, аммо бозоршон ранги хитои бозори Душанбе буд. Хоб, салом, бародар. Худо нигаҳбонат шавад. Шавҳари ман аз Истанбул буд. Нигаҳбонтон шавад. Алайкум салом, апаҷон. Худо шуморо нигаҳбон боша, худо шавҳартонам нигаҳбон боша, бародармона. Хай, созай, кор борош соза, сохӣ кор кардесай. Хоб, фаҳмо, зинда бошӣ, ака, гап не, зинда бошӣ. Зан надорен, ака, чӣ? Ман, алҳамдулиллоҳ, зану фарзанд дорам, худоро ҳазорон бор шукр. Гуфти ҳамо кӯтоҳи гап, ки хушбахтам, алҳамдулиллоҳ, фарзанд дорам. Худо танша нигаҳ дора. Ман агар даври безаниву бечин боша ку, ма фикри ягон чиза намекардам, иҷа мехӯрду мегаштам фақат. Не ки ози фақат фикри зиндагиро дидан дар кор, ягон навигарӣ кардан дар кор. Мо омадем, баъд пагоҳишам кор шуд. Агар омин намешудем, як рӯзи дига оли мо зинда намебудем. Худо шукр, як рӯз пеш омада будем Россия, пагаҳ кор шуд. Аки, насиби тақдире, уҷа буда нафарое ки намурданд. Фақат ира Аллоҳ медонад. И хелае ки шояд ки ҳамиҷа мебудӣ, ҳичи намешид, мисол. Хай, аки, инами ози ман инами чиза ждать надорам, мумкин инамиҷа ози замин меҷунба, мисол. И яки як чиёи худовандай, офати табиия, яки ҳамаи насиби тақдиршай, гуфти гапо. Да насибат мурдан боша, ҳамун Москва да мемрӣ. И яки Аллоҳ худаш. Ресторан дай хубай, ресторанам ҷош созай. Ма ресторан куне, ошхоное ки донера натаи чизо тайёр мекунанд, шаурма, короче, сэндвич меган, ҷоям хеле да ёрдамчӣ кор кардагим, ҷои шашлик да ёрдамчӣ кор кардагим, хубай, ҳамаи вақт шикам сер, гуфти гапо, ҷои рӯғанӣ, ҷои зурай, ба худо. Фирӯзшов, салом алейкум. Алейкум салом. Сози, хуби, акай Мамаҷон? Саломатиҳо, кору боро, зиндагиҳо, хонагиҳо ҳама хубай? Ҷои кор ҳастай барои худат, чӣ ба нест? Пага бирави, зара биспор. Э, кори худат, кори рӯғания, ҳеҷ вақт хиҷа намеёй. Алейкум, бародарам, аз соли 2015 то 2019 охириш будам. Кадом сол буди худат? Хоб, ма 2020 омадам, 22, короче, рафтам. Бо ина 2024 охириш омадам. Ай 20 то 22-ра ҳамиҷа будам. Тарафи бах. Фирӯз азизо, и забони чӣ намуд, забон қатъия ман нафаҳмидам гапаво. Уҷа ранги Тоҷикистон заминка опасный буда, ака, эҳтиёт кунем худтона. Чӣ хеле нафаҳмидам. Уҷа ранги Тоҷикистон заминка мерава. Уҷа ҷои опасный буда, ака, эҳтиёт кунем худтона. Ами Туркияра дар назар дорем? Ба худо, дар насибам чизе ки боша, Аллоҳ худаш, агар насиби ма дар мурданӣ боша, дар ҳамн Тоҷикистонам мембарам. Гуфти гапҳо, аки офат табиӣ кишид, дига, гуфти гапҳо, насиби дар чизе боша, ҳамуро мебини. Як таваккалмон ба Аллоҳ. Алҳамдулиллоҳ, ҳама созай, худаш созу корот созай. Худоро шукр, акай Мамаҷон. Инами қариби соати ужин шидеста ина. Хоб, 12 минут пас, уже 6:48 шид, 12 такам, короче, 12 минут пас вақти ужин мешавад. Мерем, ужин мекунем, миём, бо ягон соати дига хоб мекунам. Соати 12, короче, кор даем то 8 саҳара, 2-и Тоҷикистон, короче, 2-и шаби Тоҷикистон то 10-и рӯза. Алайкум салом, Ниқоб 97, мешава, худоро шукр. Алайкум салом, хуш омадем ҳаматон, бародаро. Хоб, лавзи Туркия қати тарафи. Бародарҷон, ҳами ҳарфота ба тоҷикӣ худмон менависондӣ, гапҳо тоҷикӣ, ҳарфот англисӣ, мисол, ба туркӣ нависондесен, ҳамо хубтар мешид. Ба тоҷикӣ бинависонен, хубтаре, бародарҷон. Ресторанда шеф-повар будам, беҳтаринай, брат. Лавзи Туркия қати тарафи. Баҳҷашеир и хеле точкаша, ростша бугум, якум бор фаҳмидам. Шеҳир, короче, Баҳҷашеҳир да будам. Ин точкаро нафаҳмидам, рости гап. Ресторанда шеф-повар будам. Хоб, ака, Туркияро навистан метавонӣ? О, худоро шукр, любой ҳарфша мехонам, любой ча менависонам, 100% метавонаму. Просто барои чӣ мегум? Ё ки ҳамаша ба туркӣ бинависон, бародар, гапота қати, чӣ мегӯянд, ҳарфош, ё ин ки ҳамаша ба тоҷикӣ бинависон. Фикр мекунам, худам тоҷикем, ҳам пурра ба тоҷикӣ бинависон, ман ӯша чӣ мекунам. Просто гапотон, калимаҳотон тоҷикия ё ҳарфош ба туркӣ буд, барои ҳам давлат якум забон шастан важный, важный, важный дар любой давлат. Ами як чизе, бародар, ту ина Туркия омадӣ, ту кор да дур омадӣ, масалан бигирем, мега, ина ман як чиза мисолат биёрам. Мисол, мега ки макасы гетир, мега, макас. Ту намедонӣ, мегӯӣ, чира гуфтакуже, ҳайрон мемонӣ. Ё фалчата гетир, мега, гетир. Забона донистан ҳамаи ҷо кора. Инами Россияам одамое ки мераванд, забона намедонанд, дида, чӣ хеле азоб мекашанд, кидачонам мекунанд. Не ки агар забона бидонанд, кидаткагира бин, чӣ хел мекунанд, барое ки дилаш пур аст, забона медонад. Ҳоли ман омӯзиши забони туркиро ай нол дар каналам партофтагиам, ай аввали аввалаш, ай салом саркардагӣ. Ҳоли рӯзи ман, иншаалло, ки дуюм қисмша мепартом, боз сеюм, чорум, ҳамин хел партофтан мегирам. Ай нол забони туркиро омӯзиша партофтагиам, ҳами аввали видеоом дар ҳоли дута сета видео пешай бигем. Тарафи и хеле рост шабгум, и шаҳра, и куҷоай, и хеле намедонам, и районай Истанбулда, ҳами территорияшда будӣ, короче. Хай, панодом ба худо, гап нест. Амина, зинда бошӣ. Номи туркӣ қатъи нависондаем. Маҳам зиндаям, кадаям вайфай. Худатам дежурный мебирои уҷа? Ина ба худо нафаҳмидам, уҷа дежурный мебирои. Ҳамаш дасти Аллоҳ даю, ба ҳар ҳол эҳтиёт кунем, ҷононем, хунагӣ интизорам. Аллоҳи бузург. Рост мегӯй, брат, ҳама вақт эҳтиёт хубая ку. Ҳо, як ҷиҳат ак насиби тақдир гуфта, бепарвоиам кардан дар кор нест. Мороженое ка дидӣ, айтани ма бихӯр, ака. Гап нест, ҳоли вақти мороженое нест. Ҳамин вақти мороженое шид, тамом, айноми худат мегирем як дутайга. Кай ки Тоҷикистон омадам, чандтае ку сумкада ҷуздон меган, чамидон меган, сумка меган, короче, миллион амудаш меган, короче, ҳамуда як 10 тат мегирем, меобад. Хоб, ҳеҷ не, хона да шиштам, инҷа иншоалло соат 12 кор мерам. Ана тарафи чӣ даям, Текирдаг, Чорлура медонӣ, намедонӣ? Текирдаг, Чорлу, короче, ҳамун тараф даям. Чӣ да кор мекунам? Фабрикаи риштаброрӣ, короче, фабрикаи калонай. Хоб, куҷо биё мега, яка медона ина. Очитая getir. Makası getir. Иша намедонӣ ба кадом тараф дар Истанбул. İyi akşamlar. İyi akşamlar, iyi akşamlar. İyi, iyi, iyi akşamlar. Баба меган, görüşürüz. Görüşürüz. То боздид. Hadi, hadi görüşürüz, hadi görüşürüz. То боздид. Хай, то боздид. Хоб, ман аму куша ёд кардам. Ман чӣ дурӯғ бугӯм? Ман 2 сол ҳами Туркияда гаштам, даже Истанбулам чанд бор рафтам. Рости гап, ягон бор астағфирулло, як бор хӯрдагиам. Вообще неинтересно ба худо мороженое ш. Ростча бугӯм, вообще ҳавас надорам. Хай, Тоҷикистон дани дурӯғгӯ нашавам, як чанд сол шид намехӯрам ҳамин чиза. Ӯ завқ надорам, не ки майдакида бисёр мехӯрдам. Суми ёфтагӣ ма мороженое дондурма мехӯри ҳамина. Дондурмаҷӣ. Мороженое фурӯш. Ойли чӣ хелай, брат. Худоро шукр, созай. Фаҳмо, беҳтарин бародар. Дондурма намехӯрам. Ози замин худаш пури дондурмаи сафедай. Замин ҳама хунук, барф ҳама хунукай. Гуфти ки одами дондурмахӯр ҷош ба ҳалокат мераса. Чида намехӯрӣ? Э, аку рости гап мегӯм ку, вақти майда будам, гандаи хел завқ доштам, ози ба худо уқа мороженое хӯрам нестам. Дар Тоҷикистон намехӯрам, оли бо иҷа як тараф. Уҷода бамазза ҳай мороженое кшон. Не, медонам, созай мороженикош, хӯрдагиам мегӯм як бор. Созай, хушрӯ. Ман худам уқа завқ надорам. Ҳами худати Амина, ҳами худати мороженое хӯрак. Хоб. Аки ман насчёти иши чӣ гуфта наметавонам средний ойликша. Барое ки иҷа ҳар намуд ойликай. Масалан, шояд ҳами миёнаш боша ҳами 4000-и худмон ё 3-4 ҳазори худмон миёнааш ё 5000, ҳамихе 3-4 ҳазори тоҷикиворӣ боша. Бо аида ойликҳои паст аст, бо аида баландашам ҳастай. Ҷоеро медонам, 1200 доллар мегиранд ямуда. Эҳ, ба худо, мисинли ку, ман фикр мекунам, ки ай ҳамада точкаи гизалаи баъд ҳами мисинли ай. Не ки хеле ай омагӣ моли, ростша бугум, мисинли нарафтама. Ӯ чӣ буд ку, кафш меган ё калсавои худмон мегем. Аму калсавой дарафтам дина. Ай ҳамунҷа чӣ даштам, мошиное ки, автобусое ки ай тарафи Истанбул меян, Чорлу мераванд, ҳамво даштам. Тарафи Мисинли нигаҳ кардам, ба худо, дилам овшид. Иншолло, мерам оли инам якшанбе меомагӣ, рӯзи одихӣ мерам Мисинлира, як иқа чарх мезанам, як шава я наворош мекунам, каналда мепартом. Ҷои зурае, ба худо. Оли як шава оли ҳамун Мисинли як ягон квартира мегирам. Оли ки худо чанде, брат? Ма қариб бигӯем ҳами 8000-и тоҷикӣ да. Ҷои хоб, хӯрду хӯрока ҳисоби хичуна 8000 мегирам. Баъди соли нав 10 000. Чӣ кора иҷа? Истанбулда ойлики паст ресторан 600 долларай. Инҷа духтаро. Баъд ту 5 сол ҳаминҷа будӣ. Баъд ягон чо боварӣ шуда надиромад. Ҳамин боварӣ шуда медиромай, хонаро ба номат мекай, меомай, имзод мемон. Баъд ягон авқотш дар дорои муш мекардӣ, мекиштӣ ҳам турка, хонаша мефурӯхтӣ, мерафтӣ Тоҷикистон, дар як хона мегирифтӣ. Э, шӯхӣ мекунам, бо ҳамин совета натумад, гӯя ҳамин кора кунӣ. Бира, чӣ кунӣ? Хонаро бифурӯшӣ, точкаи дондурма кунӣ. Ту ошиқи дондурмаӣ ку. Э Аллоҳ, хоб, ба хусти Аллоҳ, ай ҳамуҷо хона мегирам. Худо қувватта. Иншолло, ҳамин любой одам, ман ҳамин қашо фаҳмидам, чизеро ният кар, амал кунӣ, мешавад. Ҳамин ният ки якум нияте, дуюм амал. Иншолло, мешавад. Ҳамин нияти нек қатӣ боша, иншолло раҳмон, ҳамаш мешавад. Гап нест, Фаррух Ҳамидов, зинда бошӣ, бираҷон. Гап нест. Ана миша намедонам, худо ака, дар номи Аллоҳ бумрам, ҳамин визара бекор кунанд, бевизаш кунанд, бо беҳтарин мешавад а. Брат, Тоҷикистон кор кунам. Чӣ мекунед дар иҷа? Ки Шаҳром Холовон? Ҳозир худат дар куҷое, брат? Дар куҷои Россияӣ? Кадом стройкадаӣ? Чӣ мекунӣ дар инҷа? Астағфирулло бугӯ. Ака, ман коркунӣ нарафта будам уже. Мехондам. А, мехондӣ? Ба чӣ хел ту мехондӣ? Гуфтӣ аиҷа бо хестем, Россия рафтем, наме чӣ кор кардем. Ту чӣ хел студент будӣ, бо аиҷа Россия рафтӣ? Ё ки қатъи маълумоттон тамошо рафтем? Куштан свети хуб нест. Чӣ? Аҳа. Куштан совети хуб нест. Ба ҷои гапи хуб куштор гуфтаистӣ. Шаҳзод Холмуродов. Ҳай бача, гумеш ки ба ҷои гапи хуб мега, куштор гуфтестӣ. Эй, Амина қати ман шӯхӣ када чақчақ дорам. Пул нестам, насиб, иншоалло, ба наздикӣ мерам. Амина, ман намедунам, худат вообще ё шӯхӣ кардеста, ё дурӯғгӯӣ, ман нафаҳмидам. Як бор мегӯӣ, ки, короче, депорт шидагим, 5 сол ҳамонҷа будем, як бор дига депорт нестем, як бор мегӯӣ Москва рафтем, як бор мегӯӣ Германия рафтем, як бор дига мегӯӣ Франсия рафтем. Ман нафаҳмидам, короче. Тоҷикои дӯстдоштаи ман истинли ҷои зурай боядат ҳаст. О, медонам, беҳтарин ҷой. Ака, бира, соат аммо гуфтагӣ худат шуд, соат 7 шуд, модар. О, ба худо, соат шӯхӣ ба шӯхӣ 7 шиде, ба номи Аллоҳ. Худованд ҳаматар нигаҳбон. Салому алайкум, брат Сироҷ. Алайкум салом, брат. На, пано ба худо мекардам. Чӣ кард? Будем. Беҳтарина, шӯхӣ кардам. Худо қувватта, беҳтарина. Амина духтари шайтон набошад. Гуфти ҳамун чи шайтончаи дадашай. Эй, шайтонӣ накард, просто як шӯхӣ кард ҳамин хел. Ӯ ака гуфт депортам, ки дили ман бисӯзад, бугум депорт авӣ кунам. Ӯ просто шӯхӣ кард, Амина. Э, Амина гуфтам, Амине. Амине çok iyi insan. Sen yalan söylüyorsunuz lan. Niye siz yalan söylüyorsunuz? Не, ман шайтон нестам, духтари шӯхакам, депорт нестам, бо мерам. Ман блогерам. Лайк монед. Ҳозир меомам, тиёқа дар миёнат майда мекунам. Эркачаи чӣ? Нафаҳмидам. Отами? Аа, эркачаи отами. Беҳтаринай. Короче, мега ман дигар не диск пайдо менам, на видео менам. Амина дигар не диск пайдо мена, на видео мена. Ана ки тамом, дигар не диск пайдо мена, на видео мена. Короче, соат хулос ки 7:05. Ака, як савол: ҳамин мард то шаш зан гирад, ҷоизае? Бародарҷон, ин савола додӣ, ба худо намедонам. Ман то ирӯза ягон каса насчёти зангирӣ ман фатво надодам. Ин маълумотам надорам, бародарҷон. Ана вақти паёмбарон ака то ҳафт зан иҷозат буд, ози ҳамин як зана ба зур мехӯронӣ, яктара, ба номи Аллоҳ. Акира ягон мулло чӣ мегӯянд? Мулло фатво дода метавонам. Ман насчёти ҳеҷ гуфта наметавонам. Ҳамин қашан медонам, ки даври паёмбарон монда то ҳафт зана ҷоиз буд, мегирифтанд, барое ки зуршон мерасид, файзу баракат буд. Ози ҳамин хел бебаракатии шидагие, ки яктара, ба худо қасам, қинай нигаҳ куниш, яктара, дута сеташ яктара. Барои ҳамин, бародарҷон, ягон одаме, ки маълумот дора, маълумоти пурра дора, ай ӯ савол те. Ман ҳеҷ чизоро ҳеҷ гуфта наметавонам, ба худо. Ваҳ, ба номи агар не хеле боша, Ай пай шашумша. Барое ки вақт хунук ай берун да бо яке касал наша, ай пай ҳафтумша агане. Эй Аллоҳ. Э ба Худо, Худованд ку ҳам духтарора, ҳам бачаҳора якта бахт битам, як бахт боша. Чӣ духтай, чӣ бачай, любой чида, ба Худо қасам, бахт бахти аввалай. И дигааш дурӯғай. Агар дуюм зан бигирӣ, тиллоӣ ки боша, ё дуюм шӯки кунад, тиллоӣ ки боша, ҳамун якум якумай, ба Худо. Аво чӣ хеле юҷа, брат? Худоро шукр, коро хубай ҳама. Ҳаво гарми хушрӯ ирӯз ҳафтову буд, ака, уже 76 бигем, ҳафтови гарми хушрӯ буд. Гап нест, ака, барои зинда бошӣ, братҷон. Не, ака, медонам, баъзе нафарҳо иҷа медоранд, шӯхӣ мекунанд. Инсон бояд вақте як кас қатъи шӯхӣ мекунад, и блогериам кори чия, ба Худо, як нафар медорад, ҳақорат мекунад, як нафар медорад, шӯхит мекунад. Бояд ҳар каса ба ҳамун табиаташ чӣ хеле, ба ҳамун рафтор кунӣ. Шӯхае, қатъи шӯхӣ мекунӣ, серьёзный савол метаҳ, серьёзный ҷавоб медиҳӣ. Ҳақорат кард, як гапи хубаш мегӯӣ, ки ҳамун одам, бигем, ки дига ҳақорат накунад. Баъд ӯ аюҷа ҳақорат кунад, бо ман ответ шудам, дига ҳақорат, бо ӯ аюҷа ихе қатъӣ намешавад ку. Ҳамин вақти шӯхӣ кард, бародар, манам шӯхӣ мекунем, ягон чизе неста. Хай, ман ягон ответи хатотам надодам. Ман чизи бад, ҳамун ростша гуфтамад, бародар, ки фақат фатвоира ай одаме мегирӣ, ки ай ислом хабардор. Ака, алҳамдулилло, ман ҳаром ай ҳалол ранги дигаро вори фарқ мекунам, лекин насчёти чандта зан и чизо, ака, ман маълумот надорам бисёр, рости гап. Ассалому алайкум, устози. Алайкум салом, Шаҳриддин, алайкум салом. Ба фикрам, ки анами ай Бухоро буд, агар хато накунам, ай Бухоро буд. Нами салом алайкум, сози тинҷӣ гуфтаги одам. Ака, чӣ мегум, ака, худат бачаи шӯхи, бародари бачаи норастӣ. Не, ака, ман гуфтам ку, ман ҳамин хел феъли дорам, ки мехоҳам қатъи любой одам, фарқ надорад, ӯ наздики ман ё ин ки бегонаҳай, ман як хеле гап занам, ки ҳамун одам да маъқул боша. Мисол, нага ки эй, намешава. Короче, шӯхӣ кард, шӯхиро ҳама вақт инсон бояд бардорад. Мисол, баъд ман бугум: «Эй, ту мара издеваться ки сай туда-сюда, ҳақорат», хеле қад намешава ку. Ҳамин кадоме шӯхӣ кард, одам бояд шӯхибардор боша. Дар шӯхиш бояд шӯхӣ мекунӣ. Ин ҳамин Шаҳриддин, агар хато накунам, ай Бухоро ай, барое ки як бор ман дар нависондагӣ буд як эфирам да. Бародаро, шӯхӣ шӯхӣ, соат ай 7:10-та гузашт. Аниқи шав, ман гишна хоб мерам. Ошхонаро маҳкам мекунанд, то ман мерам. Агар бирам, ошхона маҳкам бошад, дигар на видео менам, на диск пайдо менам. Добрый, ака. Худоро шукр, алҳамдулиллоҳ, Шаҳриддин, алҳамдулиллоҳ. Шумо созен, хубен? Хонагиё, зиндагиё, кору боро ҳама хубай? Дар ҳаёт ҳеҷ вақт фикри зиёд накун. Дуруст. Номатон Бобоҷонми? О, бародар, Бобоҷон. Аки, рӯсиқати Бобоҷон. Ному Бобоҷон ай, о. Инаиҷа номамни дар калитои хона нависондам ба туркӣ. Бабаҷан. Ба забони туркӣ Бабаҷан. Салому алайкум, мардуми Ӯзбекистон. Мардуми Ӯзбекистон, зинда бошед. Номатон Бобоҷон. Алайкум, ӯзбек бародарлар. Салом, ана Туркиядан. Ӯзбекча кам-кам bilaman. Кам-кам gapiramан ӯзбекча. Лекин 100% bilmayman. Нас ака, раҳмат ака, зинда бошед. Гап не, зинда бошӣ, Худованд нигаҳбонат бошад. Аллоҳга шукр, men o'zbekcha bilaman, turkcha bilaman, ruscha bilaman, qirg'izcha bilaman, turkmencha, ozarbayjon, hepsini bilaman. Ey Аллоҳ, шукронат, ё Аллоҳ. О, бародарҷон, Туркияда дар ҳаёт чӣ кораӣ? Сайфулло Маҳмадиев. Дар ҳаёт як одами оддӣ, як одами меҳнаткаш, заҳматкаш, айпои ризқу рӯзӣ. Агар дар соҳаи ютуб бугӯй, бародар, ишда ҳеҷ чӣ гуфта наметавонам, бидро каналымда хубтараш ба чашмот тамошо кӣ, бин. Не ки дар ҳаёти воқеӣ як одами оддӣ, айпаи кору бори зиндагиву ризқи ҳалоли зиндагимон, короче. Бо чӣ буд, бародарҷон, ку ягон савол те? Дар бораи чӣ донистан мехоҳӣ? Ман фикр мекунам, аи саволо дар бораи чӣ хел Туркия кор омадан, чӣ хел виза гирифтан, ёра савол ти хубтарай, ман фикр мекунам, чем ай як шахсияте ки намешиносиш маълумот гирифтан. Дар бораи як кори хуб маълумот бигирӣ хубтаре, бародарҷон. Ман фикр мекунам, агар маро бишиносиам, ни ту да ягон фоида намеёра. Ту да фоида ӯяе ки маълумот бигирӣ, ки чӣ хел Туркия бирам кор кунам, ай паи зиндагишам. Ман фикр мекунам, хубтаре, агар хато накунам. Хоб. Ман дар инҷа як фабрикада кор мекунам, бародар, фабрикада кор мекунам. Фабрикада ishlamан. Ҳамин хел мешавам ӯзбеки қатӣ, ба фикрам, агар хато накунам, ishlamан. Ана туркӣ қатӣ fabrikada çalışıyorum. Ӯзбеки қатӣ fabrikada ishlamан. Агар хато накунам. Ба русӣ чӣ хел мешид? На фабрику работаю, ҳамин хел мешид. Ман русиро ай хотирам бировардам, ба худо. Дигар кӯшиш кардастам туркиро хушрӯтар ёд бигирам, дигар забонҳо ай хотирам бироместанд, рости гап. Барои ки оз Туркия даем, аки забони ёмада муҳимтарай. Ба фикрам, ки соат 7:30 шуд қариб. Бародарҷоно, Худованд ҳамата нигаҳбон боша, дар ҳар ки ҷое бошен, Аллоҳ нигаҳбонтон боша. То эфири оянда мо ҳам ай пайи кор мешем. Худованд нигаҳбонтон боша. Дар паноҳи Худо, бародаро.